ассалому алайкум бинандагони гироми, нашри навбатии барномаи ахборро манзури шумо мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Фахриддини Муҳаммад Юсуф. 22 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар сохторҳои Вазорати корҳои дохилӣ таъиншавандаро барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Вализода Илҳомиддин муовини вазири корҳои дохилӣ таъин карда шуд. мутобиқи моддаи 9 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи милитсия дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои роҳбарӣ дар як қатор раёсатҳои дастгоҳи марказии Вазорати корҳои дохилӣ, раёсату шӯъбаҳои он дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои гуногун кадрҳои соҳибтаҷриба ва ҷавону варзида таъин карда шуданд. сардорони шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳрҳои Турсунзода, Ҳисор, Ваҳдат, Панҷакен, Гӯлистон, Конибодом, Леваканд, ноҳияҳои Муминобод, Данғара, Хӯросон, шаҳри Тус, Ёвон, Балҷувон, Сиптамен, Масчо, Айнӣ, Ванҷ, Фирдавсӣ ва Шоҳмансур аз ҳисоби мутахассисони варзида таъин гардиданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои пурмасъулият таъиншударо ба хизмати софдилонаи содиқона ба давлат ва мардуми Тоҷикистон ҳидоят намуда ба онҳо доир ба таъмини ҳифзи ҳуқуқу тартибот, волояти қонун ва иҷрои босифати вазифаҳои хизматӣ дар асоси савганди садоқати худ ва қонунгузории кишвар дастуру тавсияҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки ба одоби муошират бо мардум, омӯзиши забонҳои байналмилалӣ ва истифодаи техникаву технологияҳои муосири иттилоотӣ дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ, назорати татбиқи ҳамаҷонибаи талаботи нави қонунгузорӣ дар истифодаи дурусти нерӯи барқ, аз раванди таълиму тарбият дур намондани насли наврас ва бахусус ба тарбия ва забономӯзии кадрҳои ҷавон дар сохторҳои Вазорати корҳои дохилӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 апрели соли 2025 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ озод намудани Раҳмон. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Раҳмон Дилшод Сафарбек бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 апрели соли 2025 дар бораи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Вализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Вализода Илҳомиддин Сироҷиддин муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. барномаи ахборро идома медиҳем. тақвияти тадбирҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, корҳои сохтмону навсозӣ дар зиёда аз 29 000 иншооти таъиноти гуногун дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша бо суръат идома дорад. дар ин замина инфраструктураи маҳал рушд намуда барои сокинони мамлакат шароити муосир муҳайё мегардад. гузориши Аҳлиддин Нурулло ва Баҳодур Истам. чист истиқлол иззат доштан, бар диёри худ муҳаббат доштан. дар воқеъ маҳз истиқлол буд ки Тоҷикистонро ба ҷаҳон ва ҷаҳонро бо Тоҷикистон пайваст. маҳз дар замони соҳибистиқлолии мамлакат бо дастуру раҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистон ба маркази бузурги тасмимгириҳои минтақавӣ ва ҷаҳон мубаддал гардид. маҳз дар замони истиқлолият Тоҷикистон ба яке аз кишварҳои пешрафта ва амну осоишта табдил ёфт ки ин ҳамаро метавон аз заҳмату талошҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маънидод намуд. ин ҳама ободию созандагӣ танҳо ба хотири саодати мардуми Тоҷикистон равона гардидааст. тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таъмини шароити арзанда ҷиҳати пешбурди кору зиндагии сокинон дар шаҳрноҳияҳои мамлакат тибқи нақша ва бо сифати баланд идома доранд. дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ корҳои созандагӣ вусъат дошта иншооти мухталиф бо риояи талаботи меъмории муосиру миллӣ бунёд мегардад ки ба ҳусни шаҳр симои наву тозаро заъм менамоянд.
душанбе бо анҷоми корҳои созандагӣ марказҳои фарҳангӣ, китобхонаҳо ва муассисаҳои таълимии худ муҳити маърифатӣ ва фарҳангиро барои сокинон ва меҳмонон фароҳам оварда на танҳо пойтахти тоҷикон, балки маркази фарҳангии сиёсӣ ва иқтисодии тоҷикони дунё мебошад. барои муҳайёсозии имконоти беҳтару муосири зиндагӣ дар саросари мамлакат ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ 29166 иншооти таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. имрӯзҳо тибқи маълумотҳои оморӣ дар ҷумҳурӣ зиёда аз 29166 бино иншоотҳои ҷашнӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шуда ҳастанд. ҳоло бошад дар зиёда аз 5648 адад бино иншоотҳо сохтмон идома дорад ки 19,36%-ро ташкил медиҳад. аз ин шумора дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 1362 адад, дар вилояти Суғд бошад 12217 адад ва дар вилояти Хатлон бошад 6260 адад ва дар ноҳияи Тобеи Ҷумҳур бошад 5012 адад ва дар шаҳри Душанбе бошад 4315 ададро ташкил медиҳанд. аз ин шумора аллакай 19266 иншооти мухталиф сохта шуда дар хизмати сокинон қарор дорад. дар ин баробар ҳоло дар шаҳр ноҳияҳои мамлакат дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохтмони 1533 иншооти соҳаи маориф, 678 иншооти соҳаи тандурустӣ, 499 майдончаи варзишӣ, 740 корхонаи саноатӣ, 655 бинои истиқоматӣ, 362 пул, 185 иншооти соҳаи фарҳанг, 1098 иншооти хизматрасонӣ, 1951 нуқтаи савдои хӯроки умум ва роҳҳои мошингар ҷараён дорад. дар раванди корҳои ободонӣ соҳибкорони ватандӯсту шахсони саховатпеша ҳамроҳ шуда дар пешрафти бештари Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳм мегузоранд. аз ин шумораи корхонаҳои коргоҳҳои саноатӣ 740 адад, соҳаи тандурустӣ 678 адад, маориф бошад 1533 адад, майдончаҳои варзишӣ бошад 499 адад, бино иншоотҳои хизматрасонӣ бошад 1098 адад, биноҳои истиқоматӣ бошад 655 адад, биноҳои маъмурӣ 199 адад ва савдову хӯрокҳои умумӣ бошад 1951 адад, кӯпрокҳо 362 адад, сохтмони роҳҳо 2773 адад ва дигар намуди иншоотҳо бошад 8592 ададро ташкил медиҳад. рушди ҳамарӯзаи соҳаҳои иқтисоди миллии Тоҷикистон собит менамояд, ки сокинони мамлакат бо дарки масъулияти ватандорӣ ва ҷонибдории амиқ аз сиёсати созандаи ҳукумати кишвар тадбирҳои ободонию бунёдкориро вусъат мебахшанд. ин ҳама созандагию бунёдкориҳо дар асоси соҳибихтиёрии давлат ва сиёсати муваффақи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон анҷом меёбанд. мардуми тоҷик ба зиндагии шоиста расиду ба сӯи ояндаи боз ҳам хубтару беҳтар, дурахшону устувортар бо барномаву ҳадафҳои мушаххас равона аст. дар раванди ҷаҳонишавӣ вазъи печидаи иқтисодӣ, сиёсӣ, амниятӣ ва идеологии ҷаҳони муосир таъмини рушди устувори иқтисодӣ, анҷоми тадбирҳои созандагӣ, ҳифзу таҳкими манфиатҳои миллию давлатӣ ва суботу оромӣ саҳлу осон нест. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар амалӣ кардани сиёсати худ тамоми барномаву ҳадафҳоро маҳз барои рушди ҷомеа ва масъалаи таъмини амнияти миллии давлат равона кардааст. пойтахти Тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри Душанбе бори аввал мизбони чемпионати Осиёи Ғарбӣ оид ба шоҳмод гардид, ки дар он беҳтарин шоҳмодбозон аз дохил ва хориҷи кишвар бо ҳам сабқат менамоянд. шоҳмод яке аз бозиҳои қадимтарини миллати тоҷик ба шумор меравад, ки тибқи назари муҳаққиқон он таърихи 1400 сола дорад. шарҳи бештар дар таҳияи Ҷаҳонгир Сафарализода. рӯзи дуюм аст ки дар кӯхи олимпии шаҳри Душанбе чемпионати Осиёи Ғарбӣ байни кӯдакон ва наврасон оид ба шоҳмод ҷараён дорад. ин мусобиқаи муҳими варзишӣ ки то 29 апрел идома мекунад, рафти онро беҳтарин доварон ва донандагони соҳа назорат ва ҳакамӣ мекунанд.
یاسمین خوجاєва شهمتباز نورس توجیک است که از سن 5 سالگی به این نمود ورزش ذهنی مشغول است. دوام 7 سال در مسابقه های گوناگون اشتراک فعالانه کرده، در این میان دستبالا نیز گردیده است. یعنی برآمد و رقابت در چنین چاره‌بینی های عمومی برای یاسمین تجربه نو نیست. همین تجربه، باور به خود و امکانات وسیع مشق و تمرین باعث شد که یاسمین در دورهای بعدی چمپیونات شهمت رقابت خواهد کرد. شهمت یکی از ورزشی دوست داشته من میباشد. من خیلی خوشحالم که بازی شهمت را اینقدر خوب میتوانم و در این مسابقه غربی 3 بار غالب شدم و 4 بار مغلوب شدم. حریفای من از هند بودن، از روسیه، از قزاقستان، از قرقیزستان، از ترکمنستان بودند. اینها من از بازی نمود کلاسیکا یکم بازی شدم، من بازی یکم را غالب نمودم. مقصد اشتراک من در این مسابقه برای بلند برداشتن پرچم تاجیکستان میباشد. برای بسیاری از اشتراکچیان این مسابقه نه تنها امکان نشان دادن خود، بلکه یک قدم به سوی رسیدن به موفقیت‌های سطح بین المللی است. از 20 تا 29 اپریل سال 2025 دوشنبه پایتخت تاجیکستان زیبامنظر پایتخت شهمتبازان منطقه بوده چمپیونات آسیای غربی اوید به شهمت میان کودکان و نورسان جریان دارد. این یک رویداد تاریخی نه تنها برای کشور بلکه برای تمام جامعه شهمتبازان آسیای مرکزی و جنوبی میباشد. Я первый раз приехал в город Душанбе, Таджикистан. Меня зовут Яхьяев Абдихадир, я арбитр ФИДЕ из Казахстана, город Шымкент. Рад, что я присутствую в вашем солнечном городе. У нас проводится чемпионат Западной Азии по шахматам среди детей. Турнир очень интересный, очень сильный состав, хорошо все организовано. Мне очень понравился этот турнир, и я рад, что я здесь. Очень здесь атмосфера такая дружелюбная. Мне очень понравился. Я Алиса Домащенко, я из России. Сегодня первый тур классики, я выиграла этот турнир. Вчера было открытие Рапида, открытие очень красивое было, песни красивые, танцы были красивые. Зал большой, удобно все, красиво, организовано довольно. این چاره‌بینی نه تنها یک مسابقه ذهنی بلکه یک پل فرهنگی است که جوانان کشورهای گوناگون را به هم می‌پیوندد. در فضای رقابت ورزشی اساساً همدیگر فهمی، دوستی و احترام بین پیشتازان آینده جهان شهمت گذاشته می‌شوند. من صابر اشرفی از کشور جمهوری اسلامی ایران هستم. تاجیکستان کشوری مهمان نواز، خیلی خوشمان اومده، خیلی خوبه و سطح مسابقات هم سطح کیفی مسابقاتی که اینجا برگزار میشه بسیار عالیه. این مسابقات قهرمانی رده‌های سنی غرب آسیاست. اجرایات برگزاری مسابقات با توجه به حضور داوران قدرتمند آسیا در این مسابقه خیلی بسیار عالی بود. در برابر یاسمین در این چاره‌بینی مهم ورزشی زیاده از 100 نفر شهمتبازان نورس تاجیک اشتراک دارد که هدف تنها یک است، به دست آوردن غالبیت. در چمپیونات که 430 نفر شهمتباز اشتراک دارد در طول 2 روز علاقه سلسله بازی ها را میان هم برگزار نمودند. جهانگیر سفرعلی زاده، زین‌الدین جبار، شهر دوشنبه، اخبار. майдони умумии заминҳои курам дар ноҳияи Данғара 32377 гектарро ташкил медиҳад ки барои истифодаи самарабахш ва истеҳсоли маҳсулоти босифати кишоварзӣ ба саҳмдорони 2127 хоҷагии деҳқонии оилавию ҷамоавӣ вобаста карда шудааст. мавзӯъро гулчеҳраи Саттор шарҳ медиҳад. استفاده ثمرناک و عاقلانه زمین و کشت زراعت‌های اساسی از جمله پخته و سبزیجات و دیگر محصولات نیاز اول با استفاده از اصول‌های معاصر کشت و پرورش در خواجگی‌های دهقانی ناحیه دنغره بر اعلی حس می‌شود. سهمداران خواجگی دهقانی خلیفه نظیر امسال برای تجربه در قسم از زمین‌ها زیر پلیونکا پنبه‌دانه کشت نمودند که از این اصول پرورش می‌توانند حاصل دلخواه به دست آورند. در خواجگی دهقانی خلیفه نظیر 70 گکتار زمین کارم آبی موجود است. موافق دورنمای کشت در خواجگی خصوصا پخته، کارتوشکا، سبزیجات‌ها، غله‌دانگی‌ها کشت می‌کنیم. هر قطعه از زمین خواجگی را ثمرناک استفاده برده کوشش می‌کنیم که حاصل دلخواه
ба даст оварем. хоҷагидорони бо таҷриба байни ниҳолони боғҳои ҷавон низ бо мақсади босамар истифода намудани замин ва гирифтани ҳосили фаровон полезию сабзавот киш намуданд. дар хоҷагӣ ҳар қитъа замина самаранок истифода мебарем. сари вақт кишти зироатҳоро ба ҷо меорем, ҳосили дилхоҳ ба даст меорем, бозори истеъмолиро таъмин мекунем, бо сабзавот захира мекунем маҳсулотро. бо истифодаи тухмиҳои босифату риояи агротехникаи парвариш ва маслиҳати дурусти мутахассисони соҳа аз ҳама намуди зироат ҳосили дилхоҳ ба даст овардан мумкин аст, зеро шароити табиӣ барои баландбардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ созгор аст. дар баробари кишти зироатҳои асосӣ ки ба фаровонии бозору амнияти ғизоӣ мусоидат мекунад, хоҷагидорон ҳамчунин дар 4 гектар замин бунёди боғҳои сояафкану ҳамешасабзу ороишӣ ва дар 3 гектар замин боғи дарахтони мевадиҳандаро ташкил намудаанд ки аз ин ҳисоб низ ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. дар доираи амалишавии барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2025 ва 2040 кишоварзони бо таҷриба майдони боғҳои дарахтони ҳамешасабзу мевадиҳандаро васеътар намуда дар сарсабзии як гӯшаи ватан ва тозаю озодагардонидани муҳити зист саҳми бештар мегузоранд. дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз ҳамоно тантанаҳои ҷашнӣ идома доранд. бо мақсади таҷлил аз ин ҷашни қадимӣ дар ноҳияи мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чорабинӣ пуршукӯҳ роҳандозӣ шуд. таваҷҷӯҳ намоед. сокинони диёри баландкӯҳи ноҳияи мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷашни байналмилалии наврӯзи хуҷастафолро дар маркази ноҳия шараки мурғоб бо шукӯҳу ҷалоли хоса ва риояи анъанаҳои неки наврӯзӣ истиқбол намуданд. хурду бузурги ноҳияи мурғоб бо пешниҳоди намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои хоси ҷашни наврӯзӣ ин саҳнаи бошукӯҳро хуш истиқбол намуданд. наврӯз яке аз бузургтарин ҷашнҳои миллати тоҷик ба ҳисоб рафта таърихи қадима дорад. дар фарҳанги мардуми тоҷик ҳеҷ як анъана ва расму оине чун ҷашни фархондаи наврӯз азизу арҷманд ва коҳантар нест. наврӯз ифодагари арзишҳои миллӣ ва суннату анъанаҳои қадимаи тоҷикон буда аз замонҳои қадим марҳилаи зиёди пурпечутобро паси сар намуда то замони мо расидааст ва дар ноҳияи баландкӯҳи мурғоб низ то ба имрӯз бо тамоми назокат ва ҷаззобияти хоса тантана дорад. дар ҳар гӯшаи наврӯзгоҳ аз ҷониби сокинони бошарафи ин ноҳияи баландкӯҳ тамоми суннатҳои неки наврӯзӣ, оростани дастархон бо ҳафсину ҳафшин, таомҳои миллӣ, хӯроки асосии наврӯзӣ суманак ва дастовардҳои аҳли заҳмат, идораву муассисаҳои давлатӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ ба тамошо гузошта шуда ҳар як сокини ноҳия аз тантанаи ин ҷашни мардумӣ бо хушҳоливу сурур сухан намуданд. зеро ҷаҳонӣ шудани наврӯз мояи ифтихор буда дар тӯли таърих дастоварди арзишманд унвон карда мешавад. дар ҳақиқат ҳам наврӯзи оламафрӯз рӯзгори одамонро пайваста поку тоза ва сабзу хурам нигоҳ медорад. наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёгар ва пайвандгари дӯстиву бародарӣ, неробахши сулҳу оштӣ ва зудояндаи кинаву озурдагӣ шинохта шудааст. дар замони соҳибистиқлолии кишвар ҳукумати мамлакат ба таъриху фарҳанг ва ҷашну маросимҳои мардумӣ диққати ҳамаҷониба дода барои эҳёи арзишҳои миллӣ талош менамояд. дар гӯшаи дигари наврӯзгоҳ ҷониби хурду бузурги ноҳия бозиҳои наврӯзӣ бо тамоми усулҳои ба худ хос дар ин базмгоҳ намоиш дода шуд. ба замми ин маҳсулоти дастии ҳунармандон низ ҳамчун ҳунарҳои қадимаи сокинони ноҳияи мурғоб пешниҳоди тамошобинон гардонда шуд. бонувони ин ноҳия бо ҳунарҳои дастии худ дар тамоми кишвар маъруф гаштанд ки аксарияти ин ҳунарҳо ба мисли наврӯз таърихи кӯҳан доранд ва ҳамсолу ҳамқадами наврӯзи оламафрӯз низ ҳастанд. ин ҷашни бостонӣ як рукни муҳими худшиносии миллӣ, василаи пайваст намудани наслҳо, эҳёи расму суннатҳои ниёгон арзёбӣ карда мешавад. чун мардуми меҳнатқарини мурғоб ба чорводорӣ ва қутозпарварӣ машғул ҳастанд, тамоми маҳсулоти дастӣ, таомҳои миллӣ ки ҳар як бонуи ноҳияи мурғоби баландкӯҳ омода намуда метавонаду аз насл ба насл ба мерос мондааст ба тамошо гузошта шуд. ҳар яке аз ин маҳсулот хусусияти хос дошта дорои рамзҳои гуногун мебошад ки аз умқи таърих сарчашма мегирад. роҳбарияти вилоят ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон зикр доштанд ки таи чанд соли охир ноҳияи мурғоб ба дастовардҳои арзанда ноил гардида раванди корҳои созандагиву ободонӣ дар ин гӯшаи дурдасти вилоят бо маром идома дошта симои зоҳирии ноҳия ба куллӣ тағйир ёфтааст. гуфта шуд ки наврӯзи имсола чун ҳарвақта бо қудуми шогун ва муборак ба сарзамини мо расида аз наврӯзи гузашта то наврӯзи имсола пешрафти муваффақонаи сиёсати иҷтимоиву иқтисодӣ бар аъло мушоҳида мегардад ва ҳамчунин дар самти сиёсати хориҷӣ низ комёбиҳои беназир
ناپذیر به نظر می رسد. ناحیه دوردست و زیبامنظره مرغاب همیشه زیر توجه حکومت مملکت و خصوصا رهبر دولت قرار دارد و در چند سال اخیر با بنیاد اینفراستراکچور نو سیمای خود را به طور شناخته نشونده تغییر داده است. هنرمندان ناحیه مرغاب ولایت مختار کوهستان بدخشان و اهل فرهنگی ولایت با برنامه رنگین کنسرتی فراگیر بهترین ترانه و رقص به جشن نوروز بین المللی در مرکز ناحیه شهرک مرغاب شکوه دیگر را ضم نمودند. تجلیل روز نوروز عالم افروز در ناحیه بلندکوی مرغاب چون عنعنه نیک تا شامگاهان ادامه یافت. بینندگان گرامی، با دیگر خبر و گزارش‌های روز شما را در نشریات بعدی آشنا می‌سازیم. با تلویزیون تاجیکستان بمانید.